Салом алейкум. Валейкум. Чхири брат. Короче хейт. Салон иштагаш, мана худо. Имрӯз бояд рӯбарӯ машид нашид. Нашид. Хай афсӯс. Ман акай Рашид. Хай медони инҷа чӣ гапа? Инҷа мо ягон претензия надорем ине ки мо мефаҳмем ки қати ки дальше серьёзный кор кунем, қати ки несерьёзный. Хай короче ма гуфтам утку нашуд, аммо як бародарам телефон кард, гуфт ки Россияда як кальянный бар омадай. Треки, нами треки, нами афтат гирифтаги. Криминал, ҳамун рафтеса будай. Ма гуфтам ки да уҷра тоҷико будам, ма хел кам ки администратор тоҷика ягон фанатай. Гуфт агар хато накунам да уҷа ғайри ма СНГ ҳеч ка набуд. Мана гапша хит кади охи. Яъне ма гуфтам ки чӣ хел буд? Гуфт ки ранги гуфт хели агар ки ягон музика махуб нашад чӣ хела мегӯ бикшишу ки ягон претензия мекунӣ. Гуфт байни чон гап леса будам музика пастака рафтеса буд. Хели атмосфера как будто амун трекои хитобира мондагиан ё дальше ай паси корошунанд. Даже ягон хел реаксия ни то надоштан гуфт. Гуфтам ништя. Гуфт ки чӣ хела результатои райдер да репи тоҷик. Гуфтам результатои райдер да репи тоҷик ами хеле ки амун репера ки райдер кадеста основной мухлиси реп амура гӯш надора. Қабул карда натониста. Гуфт барои чӣ? Гуфтам барои ки стилиш трэпа, стилиш качай халқ понимать надора о чём он. Хай гуфт значит тайёр нест. Ма гуфтам чё кунем? Гуфт хай райдера бигӯ русиша тачид куна. Гуфт мешава и продукта гуфт Россия гузаронда. Ма гуфтам результат чӣ хел мешавад? Гуфт результат ҷа халиб хит ки мега нам хели мега ҷа халифа бин прорив года гирифтагия Россияда. ҳозир треко ҷа халифат вес СНГ гӯш мекунад. Гуфт давай гуфт аму бачаака ки гӯш доранд уже дидем реаксияи бачаакора. Гуфт биё бигзаронемаш. Ва ман нами ами ҳозир на пеши нами хадар одамои тамошо доранд. Кадоме тамошо доранд значит ами делай мода в курсианд, значит медонанд райдер дар бораи чӣ мехонад ва чӣ мега. А кадоме ки тамошо накарданд значит ва ё ай потоки волнайт нестанд. бачакое ки тамошо дорен як муроҷиат шумода хоҳиш мекунем репи тоҷикира ака дига просто репи тоҷикӣ набинен намонен хели биё ай тоҷикистон берун бироремаш биё ака поддержка кунен ҳозиражда поддержка шумо медонӣ фақат чи ай фақат амиае ки тоқат кунен мо қати ами райдер нашод аму ядсе коробор ядсе проект маслиҳат кардем насиб ба моҳои октябр ноябра як треке мебурем ки абишад намекунем но ҳаракат мекунем ки хатя Россияда бишнаванаш. Инам хадар гапай агар ки бо битонем конкретно ми чӣ суме дар кораи ай замин мекоем меоемаша як бор баъди аму проект кардан як бор хотя версус ай слова ягон чи броремаш инами чиза биё мо полностью проекти мо задачамон батлери сол буд на батлери сол буд мешава бояд сюрпризга дорем баъди батлери сол ӯ буд мешава баъд номинатсия года мешава ай моҳи январа ягон чи ай мерем Россия ҳо уҷара пакарият кардан мара 3-4 кас нависесам ки биё Россия да ягон концерт монен ма гуфтам ки мешава ягон кас гуфт бовар ки бояд бишава барои гуфт мо ҳам зиқ шидаем дар иҷа мехоҳем ягон концерт шава ҳам тамере ҳам концерт ҳам ҳамаша якҷоя мекунем баъд мехезем мием барои ҳаму Узбекистон савол додан барои чӣ нашид Узбекистон барои чӣ нарафтем сабаби Узбекистон нарафтани мо и отказ кардан ай тарафи самарқандиё ай яъне ваё гуфтанд ки мо цензурада розӣ нестем а именно байни узбек тоҷик цензура намондан ин неправильно барои ки мо навад нашениёмон асос кардем ҳозир бо агар цензура набошад ва қорачапак боша ма гуфтам шон ки шумо гуфтам вообще фикр дорем гуфтам мора чӣ хели проблема мешавад гуфт у нас сет нормально гуфтам у нас нет
В том только, что сайт ему анвах сайта махкам кардам. В том только, что сайт на барои нами цензура махкам кардам. Давлатой мо душти кадан. О, мо чхе гуфтум байни хидмон ягон хай урусо қати окей, что-то мешава чизе, но узбек, тоджик, ами ду миллат ки паншони қадар дӯстӣ буд намешава. Барои ҳамун бачаҳако Узбекистон натонистем, не ма тарсидам, барое ки бача ин последствияш мумкин чун хеле мешид. Барои ман накардам ҳамин кора, даже рисковат накардам. Акин айза ма рости гап план надоштам райдер қати и хеле проектҳо кашидам, но ма из-за того, что ма бизнесменам, ма проекта дидам, мара одамои хидам, ма дига агар одам мегуфт, ма мумкин боварш намекардам, но одами наздики хидам гуфта ки иҷа даинам хеле темаҳо рафте сай, иҷа атмосфера дигар айта дар даруни репи тоҷик дар Тоҷикистон камтарак қафо мондестай. Гуфт кам, гуфт чум чико дорӣ? Гуфт давай, гуфт и гуфт корои ту дорӣ максимум 1 сол пас 2 сол пас аймода меравам, баъд гуфт қати ҳама аудиторият мешини дар ҷо. Тарбия кардан дар кор аудиторияро қати кашида бурдан дар. Да, барои ҳамун ма батлери сола тамом мекунам, ҳамун сюрпризи гуфтагӣ мумкин баъди батлери сол ӯ мешава, номинатсия мешава ва хидмон. Ма дига мегум баъди январ батло дар Тоҷикистон хеле батлое ки байни чиё не кадоме ки тайёра то моҳи январа уруситона бессмертна тачид кунен, агар бишава экипаж намепартоимтон бигзарен, мо одаме дорем ки шуморо проверка мекуна, бигзарен экипаж намепартоим, нагзарен мо мерим батлора дига байни давлатҳо мешавад, дига батл внутренний локальный батл ба фикрам баста уже почти 2 сол шид подряд батл задестем. Ҳеҷ нест, ман боварӣ дорам иншоалло камтарами буд кунем бикунем ҳама кора гуфтагимона бони як галайва мере пери Тоҷикистон дал шишамиҷа бурдан бигиран репи тоҷикиро пеш бо мо бирем буҷа репи тоҷики. Ова ки фахрай. И фахрай, знам, со ту Россия мерай кор кунӣ, бародар ту рафтесам. Россия мерай кор кунӣ, треки райдера мондагӣ урусиш качат дора, ӯ меояд мега о круто читает, мегӯи он мой земляк. Чӣ мегӯяд? Не мега, мегӯи да, я его знаю. По-любому бихоҳӣ нахоҳӣ райдер дар чиво дастур меояд ки метавонӣ қадриш салом кунӣ, сурат пурат бинӣ, мегӯи вот. ӯ мебина мега да, таҷики бо дига мешава фикраи бураи тоҷик. Хеле аст ки Узбекистон ҳаст репер дар СНГ дар Тоҷикистон тавози намест. И айби мо ай. Барои ки мо дар хидмон чикори кардестем. Мо байни хидмон реально мо як корое дорем ки мумкин дар давлатҳои хеле коро накунанд. Мо байни хидмон реально корои ништияк дорем, не ки набуромадестем. Ғамзадагӣ ку ошкине, ғамзадагӣ дагон давлати дига набуда ба ман фикр мекунам. Хидмон просто ҳай мардуми хидмаку камтар камаш бисёрш не хеле камтар савод камай айсоби ҳамон айрои образование ман даганият намекунам ин чизое ки натури хай намедонам мо хай бачако музика мефурам мекунем. дар шакли ставка экспресс ставка намоед ва чӣ қадаре бозиҳо дар экспресс зиёд бошанд ҳамон қадар пули бурд зиёд мешавад ки имконияти ғолиб шуданро зиёд менамояд. тӯли як моҳ байни дигар иштирокчиён холҳои зиёдро ҷамъ намоед ва ҳар моҳ соҳиби тӯҳфаҳои круттой ба мисли Dodge Viper, Corvette ZR1, iPhone X, Samsung Galaxy S9 Plus, Lucky Wheel шавед. аксияи мазкур аз 1 августи соли 2018 сар шудааст ва ҳар моҳ баргузор мегардад. дар аксия танҳо зиёда аз 3 ставкаи экспресс иштирок карда метавонад ки дар ҳар як бозӣ зиёда аз 15 сомонӣ ставка монда бошад. барои дар аксия иштирок намудан аз силкаи поёни видео ё комментария истифода баред. 1xbet тара соҳиби любой чӣ мекунам. мами треки бо мегум кадаме ки гӯш кардесай треки баста сансарара гӯш кунен анау трека ёхи баъд калимаи музикара дӯст медорем ана миай и маънош надорад ки ман музикара дӯст медорам мега типа бояд качат куна. мақсади мо алтернативара мақсади мо ҳамиае ки мо мехоҳем унам хеле треко кунем, унам хеле нахо Тоҷикистон 30,000 нафар надошта боша, нахо фрунзера пир карда натонем. Ба худо айбай. Реально и не только проблемой репи Тоҷикаи, проблемой ма вот ай брат. Ки
единственный ҷойда ки ман ва ту 17,000 нафар дидем пеши ҷаноби олида буд ки ӯ халқ барои мо наомада буд ӯ халқ барои ҷаноби олӣ омадаги буд ҷамъ шудагӣ буд барои ҳамун бале единственный ҷое ки 17,000 репи тоҷик 17,000 нафар дагиай и пеши ҷаноби олӣ будагиай кадое мегам мо қадар дагем ай 2,000 нафар зиёд надагиан ки батли сол да дидем 1,5-2,000 нафара на бинен сол 2,000 да кадоме розӣ несай ку доказат кунем биёрен видеота доказат кунем окей но ӯ консертҳои гала консертҳое ки қатъи ҳамаи офизоен вора ҳисоб накунем хеле ҳисоб кунем биё мо пеши президента ҳисоб кунем агар не ай хеле лично хитон агар ҳамун қадар аудитория ҷамъ карда бошем ӯ дурунои кохи ловутиву ҷой ӯ максимум 600-700 кас мебаранд вора даже мо ба назарам намегирем хай ина фаҳмидем планомона фаҳмидем баъди батли йоген райдер дига ман лично худам инам ҷа бишад мекунем ки любой хел через бо ёрдами 1xbet любой хел проблемаҳои райдера ҳал мекунем ки райдер дига фақат фикраш дар тайёрӣ биша мисол любой кас проблемаҳои оилавӣ ама чӣ дора ҳамвора решат мекунем ва насиб бошад дига ҳамин вақте ки райдера ден хапай маънӯро надора ки вай хапай значит вай бомба тайёр дорад ман трека дар поёни видео мемонам трек криминала гӯш кунем ва просто хитонда причина смысл ва причинаша фаҳмем ки барои чӣ дар ҳамун кальяни бари россия именно фақат русскиё хай берунаи русскиё ғайри снг точно снг нестай русскиё мумкин ягон бо айрусо боло мумкин ягон американц будаяне ки тоҷик узбекво набудиян ки што бигем ки ҳанӯза кас кардагиянд шумо просто дар он причина бикунем ки именно ҳамин треке ки ҳозир поёни видео ҳастай именно ҳамин трека барои чӣ дар ҳамун кальяни бар мондиянд ва барои чӣ дигар трекҳоро намемонанд просто сравниват кунен агар ки хитиш кардем дар комментария бинависен кадоме ки крутой ответ дод ман лично худам агар дар душанбе бошӣ лично файрод мекунем офис як барномаи нав дорем дар он барномаи нав иштирок мекунӣ ва дар он барномаи нав главный герой мешавӣ саломат бошӣ як хоҳиши дигар хай ҳамин бачаҳо мара бисёр мегӯям ки он видео дар соф ягон номи моро намегирем якай ҳикмат надора москваи зинда бошӣ респект бачаҳои ғариб кай ҳикмат футболкаамаш расидан хобча футболка ака ҳикмат гап нест насиб бо пешти мемо шикорчи питер шикорчи абдули гамер расм бедил бокяй бачаҳо честер чӣ мафҳумиш кардӣ чӣ нависам за паблик баромад буд бачаҳои дураи ватан ждат кунем ягон тасдиқ нашем батл адушӣ мешавад гапҳое ҳастае ки хеле гапҳоро ягон батле гуфтаи нестай дух намекунем хеле гапҳоро гуфтан метарсанд аз статусшон яки ман ҳамиҷа рӯшшод мегӯям гапҳоро хит кардам саломат бошӣ брат баъд бисёр бачаҳо савол ресанд ки чӣ ба батли соли 2018 иштирок накардӣ охирон бор ҷавоб те наҷа боргам призда будмад охирон бор барое ки уже дигар асабон намебардорам қати дига миллат боша окей як сол бегум аз халам дам бигирам ҳамин сол барое ки ӯ сол сёрбат рӯз шид кардам ҳамин сол ҳам хелшид ки ман трекоам хеле ягон лай баҳрда наисондам ягон дачада одиқ фақат баъд ягон батли финал ман фақат асаборо вастанавид кардистем трекои русида мегзанем соли дига мумкин батли соли 2019 бикунем пушем гап нест яки версусо мешавад ба гуфти ту фаворити ин сол кияй
Лен, чӣ баромад кард? Перонай бад, сағират намха, ахири видео. Розияй баромад кардагиш. Розияй баромад кардагиш. Душия миллион фоиз. Ҳам хеле бош дат кинем мек брора ҳам хеле бош. Айда зум мебурам, ҳам медонам. Всё, бачаҳако, Ленда агар тамошо накарда бошен, хоҳиш мекунем тамошо кунен ва бифаҳмем ки дар бораи чӣ гап застем. Одна жизнь, одна любовь, одна цель, один путь, одна сила, один эксперт.